дар озмуни театрҳои касбии парасту 2011 15 театр ва 200 ҳунарманд иштирок кард ва дар он беҳтарин намоишномаҳои драманависони тоҷик ки дар тӯли 20 соли истиқлол рӯи саҳна омаданд ба намоиш гузошта шуд. ин саҳнаҳо таърих, фарҳанг ва мушкилоти доғи ҷомеаи Тоҷикистонро инъикос карданд. ана дар ин ҳуҷҷате ки шумо ба кумитаи замин пешниҳод кардед чунин омадааст. 2000 гектар замини нокораме ки дар теппаи калони киштӣ воқеъ аст, барои молҳои ноҳия мусоидат наметкунад, шароити молпарварӣ надорад ва кумитаи замин метавонад ин заминҳоро ба шахсони хоҳишманд фурӯшад. то ҷое ки ман медонам ако он заминҳо солҳои тӯлонӣ чарогоҳи гӯсфандони колхози калонтарини ноҳия зармисол буданд. бале раис, заминҳои колхози зармисол буданд, лекин намояндагони кумитаи замин рафта диданд ва тасдиқ карданд ки умуман шароити молпарварӣ надорад. ако агар он заминҳо шароити молпарварӣ намедошт, пас чӣ тавр имрӯз зиёда аз 10,000 моли шахсӣ он ҷо чарида мегардад? озмуни театрҳои касбӣ дар ҳоле баргузор мешавад ки дар 10 солаҳои ахир таваҷҷӯҳи мардум ба ҳунарманду театр ба шиддат поён рафт. дигар мисли солҳои пеш саҳни театрҳо пур аз одамони хушлибоси гулу гулдаста ба даст нест. тақрибан ҳамаи ҳамсӯҳбатҳои мо хастагӣ аз зиндагии сангин ва вақт надоштан барои тафреҳро аз сабабҳои аслии дур шудан аз театр номбар карданд. барои чӣ? ягон бор рафтагӣ нестем. барои чӣ? мо нав айраси омадагӣ. театр вақти студентимон ҳоз пир шидем. ҳоли охир мо район дорем, вақт надорем, наметавонам омодан. мебиёем бегаӣ, агар биёем куҷода хоб мерем. агар ман театрро дӯст медорам. ман охирон ани гуфта наметавонам кай омадам, лекин дар ҳамин ҳар сол мо 3-4 маротиба бо ҳамроҳи донишҷӯён ба театри ҷавонон, ба театри лоҳӣ ва дигар Маяковский донишҷӯёнро мебарем ва дар онҷо иштирок мекунем. одамон бисёр намоишҳои тарбиявӣ мебошанд ки аз он донишҷӯён бисёр чизро меомӯзанд. ман фикр мекунам тамошобини имрӯзи театр ба он хотир масалан ба театр намеояд ки ин бозам ҷанбаи иқтисодӣ дорад. ман фикр мекунам ки намоишномаҳои моро аз нигоҳи муҳтаво ва мазмун чун либос ва дигар рамзҳое ки дар он ҷо бояд ифодагари мазмуну муҳтавои намоиш бошанд, аз ин нуқтаи назар хеле сифатан паст мебароянд ва ба талаботи тамошобини имрӯзи мо ҷавобгӯ нестанд. дар тоҷикистон 17 театри касбӣ мавҷуд аст ки ҳар яке аз 20 то 50 нафар ҳайати эҷодӣ дорад. буҳрони молиявӣ дар ин даргоҳҳои ҳунарро ҳам куфта аст. шароити корӣ ва вазъи ҳунармандон агарчи дар маҷмӯъ хуб арзёбӣ намешавад, аммо вобаста ба мавқеи ҷойгиршавиашон аз ҳам фарқ мекунанд. театрҳои пойтахт ва марказҳои вилояти кишвар ба назар зебо ва ҳунармандонашон имкони бештари даромад ва рушдро доранд. маоши миёнаи як ҳунарманд ҳудудан аз 300 то 500 сомонӣ аст. имрӯз ҳам онҳо ғолибан аз либосҳои саҳнавӣ ва таҷҳизоти техникӣ аз замони шӯравӣ меросмонда истифода мебаранд. вазъи аксари театрҳо аз лиҳози молиявӣ, иқтисодӣ, баъзаи техникӣ ба истиснои 2-3 театре ки дар ҷумҳурӣ ҳастанд нисбатан хеле хуб гардидааст. лекин ҳастанд театрҳо ки масалан дар шаҳри Чкаловск, дар Конибодом ва дигар театрҳо ки ба кӯмаку дастгирии молиявӣ пеш аз ҳама ниёз доранд. вазъи театри мо албатта ҳамчун дигар театрҳо аз ҷиҳати иқтисодӣ вазбин аст, лекин бо вуҷуди он масалан мана ин донишгоҳи ба номи устод Мирзо Турсунзода барои мо мутахассис тайёр карда истоданд. албатта театр зинда шуда истодааст. вазъи молии ҳунармандон аз омадани тамошобинон ба театр сахт бастагӣ дорад. ҳарчанд ҳар сол театрҳои касбӣ аз 4 то 6 намоишномаи нав ба саҳна мегузоранд ва соли гузашта шумори ин саҳнаҳо ба 47 адад расидааст, аммо толорҳои нимахолӣ наметавонанд масрафоти онҳоро ҷуброн кунанд.
ҳунармандони касбӣ маҷбур мешаванд беҳтарин саҳнаҳои худро танҳо барои доираи хурди мухлисон ё ҳамкасбони худ таҳия кунанд. аз сӯи дигар сол то сол теъдоди ҳавасмандони интихоби касби актёрӣ ва дурахши чеҳраҳои ҷаҳон дар намоишномаҳо кам мешавад ва худи ҳунармандон ин тамоюлро барои ояндаи театри тоҷик хатарнок унвон мекунанд. сатҳ хеле паст аст. рости гап, ман дирӯзам гуфта будам ва ҳеҷ умедиам пайдо карда наметавонам ки гӯям ки баъд хубтар мешавад. чашми актёрову коргардоно хастаанд, идея хаста аст. ина чӣ зинда кардан мумкин? Ман намедонам. Шояд ки фақат ба он тарз ки мо ба ҷавонои ҷамъ кунем ва бо аз ба Москву, ба Ленинграду, ба Нью-Йорку, ба Фаронса равон кунем. чӣ бояд кард? ман фикр мекунам ки пеш аз ҳама барои ҳар як театр асарҳои хуб дар кор, таҳиягарони хуб дар кор, рассомони хуб дар кор, кадрҳои хуб дар кор ва албатта техникаи олиҷаноб шуданаш дар кор. ин як. дигар ин ки тондаме ки аз ҳар як театр рекламаи олиҷаноб надошта бошад, имрӯз тамошобин тамоман бехабар ки дар ин ё дар он театр чӣ рафта истодааст. барзу абдуразоқов драманавис ва коргардони тоҷик мегӯяд вазъи театру ҳунарманд дар ҳар ҷомеа шохиси сатҳи маърифати ин мардум аст ва то он даме ки театрҳо дар тоҷикистон касод ҳастанд наметавон ба рушди ҷомеаи мутамаддин дар ин кишвар умед баст.